Дар барномаи Ахбори Озодӣ охирин хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистонро гирд овардаем. Салом, бинандаи азиз. Имрӯз 23 апрел аст. Сархати хабарҳо. Владимир Путин гуфтааст, ки омодаи музокира бо Украина барои хатми ҷанг аст. Нишасти сулҳи Украина дар Лондон баргузор нашуд. Гандуму юнучқа лозим нест, пахта коред. Кишоварзони тоҷик шикоят доранд, ки мақомот онҳоро ба кишти пахта маҷбур мекунанд. Ба ҷои қоқкунӣ ҳам надорем. Мисол, ина хирман хай пеш бидина, иҷа хирман амуда қоқ мекардам. Ҳоз ҳамин чизо нест. Ва дар вилояти Суғд додгоҳ ҳукми ду шахси масъул дар қатли сокини Конибодом Зиёвуддин Кимсановро бетағйир монд. Гуфтугӯи мақомоти аврупоӣ ва украинӣ бобати хатми ҷанг дар Украина, ки қарор буд имрӯз 23 апрел дар Лондон баргузор шавад, ба рӯзҳои дигар гузошта шуд. Ҳанӯз далели лағви ин нишаст маълум нест, вале рӯзи 21 апрел бори аввал аз оғози ҷанг Владимир Путин, президенти Русия, гуфт омодаи музокираи рӯ ба рӯ бо Украина аст. Гузориши хабаргузории Ройтерсро ҳамкорам Каюмарс Ято пешниҳод мекунад. Аз забони Владимир Путин, президенти Русия, ҳарфе садо дод, ки ҳеҷ вақт шунида нашуда буд. Ӯ бори аввал гуфт, ки омодаи музокираи сулҳ бо худи Украина аст. Ин гап замоне садо дод, ки Амрико фишорашро барои расидан ба сулҳ бештар кард ва мақомоти ин кишвар ҳушдор доданд, ки агар ду ҷониб ба сулҳ розӣ нашаванд, дигар миёнаравӣ намекунанд. Мы всегда об этом говорили, о том, что мы относимся к любым. Путин дар суҳбат бо телевизиони давлатии кишвараш гуфт, ба ҳама гуна музокира омода аст ва аз Киев низ инро интизор аст. Путин дар ин суҳбат гуфт, омода аст, ки оташбаси дарозмуддат ҷорӣ кунанд. Вашингтон мегӯяд, аз тамдиди оташбас истиқбол хоҳад кард. Русия ва Украина бо пешниҳоди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико эълон карда буданд, ки 30 рӯз ба иншооти барқрасонӣ ва корхонаҳои тавлиди нафт ҳамла намекунанд. Ҳар ду кишвар ҳамдигарро ба нақзи пешниҳоди Амрико айбдор карданд. Владимир Зеленский, президенти Украина, гуфт, ки Путин нияти ҷиддии расидан ба сулҳро надорад ва ҷангро идома медиҳад. Русия ва Украина расман дар моҳҳои аввали ҷанг бо ҳам гуфтушунид карданд, вале он бенатиҷа анҷом ёфт. Дигар мақомоти ду кишвар ҳеҷ гоҳ бо ҳам дидори мустақим надоштанд. Доналд Трамп, президенти Амрико, ва Марк Рубио, вазири корҳои хориҷии ин кишвар, ҳафтаи гузашта эълон карданд, ки агар ду кишвар ба сулҳ розӣ нашаванд, Амрико дигар миёнаравӣ нахоҳад кард. Ноиб президенти Амрико Венс рӯзи чоршанбе гуфт, кишвараш ба ҳар ду тараф пешниҳоди дақиқ кардааст ва агар он пазируфта нашавад, Амрико аз бозӣ мебарояд. Трамп рӯзи якшанбе гуфт, умедвор аст, ки ин ҳафта Русия ва Украина ба созише даст меёбанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар шаҳру навоҳии пахтакори Тоҷикистон деҳқононро маҷбур доранд, ки ҳатман пахта коранд. Дар наворҳое, ки ба дасти Радиои Озодӣ расид, дида мешавад, ки киштзори гандуму полезии деҳқонон хароб карда мешавад. Деҳқонон мегӯянд, кишти гандумашон дар ҳоли хӯша кардан буд, вале мақомот заминҳояшонро бо трактор дубора шудгор карданд ва онҳоро гуфтанд пахта коранд. Деҳқонон мегӯянд, аз ин амал ду баробар зиён мебинанд ва аз пахта ҳеҷ суде нахоҳанд кард. Пахта аз камтарин маҳсулотест, ки Тоҷикистон ба хориҷ аз кишвар содирот мекунад. Маҳмудҷон Раҳматзода тафсилоти бештар дорад. Хоҷагии деҳқонии Аюбов Сино шудгора сар кардем, пахта мекора. Надиде, бо ягон та чӣ накунем. Хоҷагии деҳқонии Аюбов Сино маҷбур аст гандуми сабзро шудгор кунад ва ба ҷояш пахта корад. Дар шаҳру навоҳии пахтакор деҳқонон чунин дастур гирифтаанд: касоне ки пахта намекоранд, заминашон маҷбуран шудгор мешавад. Дар Фархор ин замини полезро ҷуфт доранд, то дар ҷояш пахта кишт шавад. Наворҳое, ки ба Радиои Озодӣ расиданд, нишон медиҳанд, ки мақомот деҳқононро барои кишти пахта маҷбур мекунанд. Аммо вазири кишоварзии Тоҷикистон дар нишасти ахираш гуфта буд, ки чунин дахолат манъ аст. Ва ҳам талаботи Кодекси замини Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва ҳам Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хоҷагиҳои деҳқонӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҳам дигар ваҳо ба фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ дахолат кардан ҳуқуқ надоранд. Ҳозир мери вай мегӯяд, ки ту ина озод аст дар ваяш. Ҳоло деҳқононе, ки 10 гектар замин доранд, ҳадди ақал 6 гектарашро бояд пахта кишт кунанд. Моҳи январ ҳукумати Тоҷикистон қарор қабул кардааст, деҳқонон 65% заминашонро пахта кишт кунанд. Роҳбари хоҷагии деҳқонии Малик протокол ба суд пешниҳод карда мешавад. Баъди суд ба раиси ноҳия барои хоҷагии деҳқониша барҳам доданд. Ана ҳозир роҳбари хоҷагии деҳқонӣ маҷбур шуд, трактори шавана заводит карда, мегира, замин медурора, рӯшқоҳоша ба ихтиёри худ шудгор мекунад, барои кишти пахта омода мекунад. Ҳоло арзиши 1 кило чигити тухмӣ аз 11 сомонӣ сар мешавад. Бештари деҳқонон мегӯянд, ки соли гузашта аз пахта зарар дидаанд. Ҳоло нархи 1 кило пахта то 6 сомонӣ арзиш дорад. Деҳқонон мегӯянд, ки пахта солҳои ахир ба онҳо қариб фоидае намеорад. Чигит мисол килоша 11 сомонӣ гирифтем мо. Килоша 11 сомонӣ гирифтем. Мисол ҳамара техника ба метиҳем. Мисол оянда ҳамара агар мисол буроя замина мисол культиватсия кардан дар кор, човуқ кардан дар кор, калхочиё ба пул додан дар кор, чиндан ба бо калхочиё ба пул додан дар кор. Ҳамин камтар агар кисада як буҷет набошад, серона пахта кардан қийинтар серона. Соли гузашта қариб ҳама шаҳру ноҳияҳо нақшаи пахтаро иҷро накарданд. Деҳқонон гуфтанд, ки пахта соли гузашта дар заминҳо ҳосили хуб надод. Ба гуфтаи деҳқонон, барои пахтакорӣ бояд мутахассис буд ва шароити хуб дошт. Совхозам нест, надорем, ҳамин чиз нест. Ба ҷои қоқкунӣ ҳам надорем. Мисол ина хирман, хай пеш бидина иҷа хирман, ҳамуда қоқ мекардам ман. Ҳозир ҳамин чизо нест. Барои коридан буд, барои баъд дору додан буд, хай дурунша культиватсия мекард. Ин маҷбуркунӣ то куҷо метавонад ҳосили пахтаро хуб ва ё бештар кунад маълум нест. Деҳқонон мегӯянд, агар нархи он боло равад, бидуни ҳеҷ маҷбуркунӣ худашон пахта хоҳанд кишт. Аз сӯи дигар деҳқонон мегӯянд, ки кам шудани кишти дигар маҳсулотҳо метавонад ба нархи он дар бозор таъсир расонад ва сабаби гаронӣ шавад. Пайвандони ду сокини шаҳри Конибодон, ки ба айбномаи куштор ба 20 соли зиндон маҳкум шуданд, мегӯянд, ҳақталошии дусолаи онҳо натиҷае надодааст. Ба гуфтаи онҳо, суд ё додгоҳ натавонист исбот кунад, ки Аюб Раҷабов ва Мансур Юсупов сокини дигар Зиёвуддин Кимсановро куштанд. Ҳукм бар пояи иқроре баромадааст, ки ба гуфтаи онҳо бо шиканҷа ба даст омадааст. Фарзон Муҳаммадӣ тафсилоти бештар медиҳад. Додгоҳи вилояти Суғд дар ду марҳилаи додгоҳӣ Аюб Раҷабови 50-сола ва Мансур Юсуфови 60-соларо дар куштори Зиёвуддин Кимсанови 48-сола гунаҳкор дониста ва ба муддати 20-солӣ равонаи зиндон намудааст. Ҳодиса тобистони соли 2023 дар шаҳри Конибодом рух дода ва охири соли 2024 ҳукм содир шудааст. Ду хонавода ба бегуноҳии наздиконашон бовар доранд, вале тафтишот гуфт онҳо ин қатлро ба гардан гирифтаанд ва наздикон мегӯянд, иқрори зери шиканҷа далел буда наметавонад. Вай суэтанда хеста гуфт, ки мана ҷигарам адо, гурдам адо, ҳатто ман якунум аҷом хеста натонистам, қавурғам шикастагӣ, 10 рӯз мана тоқ ба мондам. Аз гуфтаи шавҳарам, ки инҷанда зӯриворӣ кардагӣ, ин ҳама сохтакорӣ. Хоҷаинам умуман ин Кимсанов гуфтаги одама надидагӣ, намешиносанам, ягон бор ҳамгапам нашудагӣ вай одам кати. Раҷабовҳо ва Юсуфовҳо қариб 2 сол боз дари мақомотро мекӯбанд, то парванда одилона ва аз рӯи ҳақиқат таҳқиқ шавад. Гуфтанд, ки шавҳарам Раҷабов Айҷон, ман карагим не, ман амо шумоба талаб мекунам судья. Мана ки ки гарданамо мондагӣ бошанд, аз дигар омдам инҷаанда доказать карда чиян, пеши ҳамаанда доказать карда чиян. Мо маҷбур кардаги моя не аз дигар як бор гӯйтон, ман пеши ҳамаанда исбот карда чиян гуфтагӣ. Шерикашонам худ ба ҳамина гуфтанд, мо кардаги мо не 100%. Киштзори Аюб Раҷабов ва Мансур Юсуфов паҳлӯи ҳаманд ва онҳо барои обёрии он аксаран ҳамроҳ мерафтанд. Зиёвуддин Кимсанови кушташуда аз онҳо дуртар замин доштааст. Ҳодисаро касе надидааст, вале Кимсанов гӯё дар ҳамин ҷо кушта шудааст. Акун мо дидагимо не, Оба чува кушода гуфта ҷанг карага сохта уруш bo'lgan. Мо надидем, шояд обро чува кушодӣ гуфта ҷанҷол карданд. Хулас, онҳо ду нафар бо бачаи ман занозанӣ карда беҳуш карданд. Шояд кушта баъд ба як чуқурии регзор партофтанд. Ба фикрам пояшро шикастанд, чунки дар ҷасад инро дидед. Дигар пояш буд. Каллаашро дар ташхис маълум карданд, ки шояд бо бел ё калан устухонашро шикастаанд. Nimasidan kesgan, mana shu yerdan kesgan. Муноқишаи ногаҳонии характери маишӣ дошта. Зиёвуддин Кимсанов, сокини деҳаи Ҳисораки шаҳри Конибодом, рӯзи 30 июни соли 2023 ба таври мармуз гум ва қариб баъд аз як моҳ ҷасади ӯ аз ғоре пайдо шудааст. Ба қавли пайвандонаш, ҷасади ӯро барои дафн баъди як моҳи дарёфт шуданаш, яъне пас аз қариб 2 моҳи кушта шуданаш, ба наздикон додаанд. Тӯли ин вақт аз мақомоти тафтишотӣ гуфтаанд, ки ҷасади фарзандашонро ташхис кардаанд, то ки изи қотилонро маълум кунанд. Гирифтани назари сокинону деҳқонони дигар ба ин ҳодиса мушкил аст. Ҳар ду ҷониб мегӯянд, ки то сар задани ин ҳодиса ҳеҷ ҷанҷолеро барои об шоҳид нашудаанд. Ҳоло пайвандони ду маҳкумшуда хостори тафтиши одилона ҳастанд. Онҳо мегӯянд, боздошту ҳукмҳои 2 соли охир нишон медиҳанд, ки беисбот ва шубҳаноканд ва ҳукми наздикони онҳо низ ҳамин гуна аст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Конибодом. Баҳори имсол ҳарорати ҳаво дар гӯшаҳои бисёри олам баландтар аз меъёр аст. Имрӯз дар Душанбе ҳавои маъмулӣ 23 дараҷаи Селсий пешбинӣ мешавад, вале дар Карочии Покистон ҳаво чанд рӯз инҷониб беш аз 40 дараҷаи Селсий буда, вазъи фавқулода ба вуҷуд овардааст. Дар ин бора ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод гузориш медиҳад. Рӯзи сешанбе 23 апрел ҳавои шаҳри Карочии Покистон то 41 дараҷаи Селсий боло рафт. Мақомот аз эҳтимол дур намедонанд, ки рӯзҳои оянда ҳаво боз гармтар хоҳад шуд. Сокинон кӯшиш доранд, ки бо обпошӣ ва истеъмоли нӯшобаҳои сард гарморо пушти сар кунанд. Ҳаво хеле гарм аст. Ман ҳар лаҳза оби сард менӯшаму барои ҳимоят аз зарбаи офтоб ба сару танам об мепошам. Ҳукумат бояд обсардкунаки бештар гузорад. Ин пешниҳодро ҳамсӯҳбати дигари хабаргузории Рейтерз дастгирӣ мекунад. Ҳукумат бояд обсардкунак ва обпошакҳои бештар дар ихтиёри мардум гузорад ва ризокорон ба мардум кӯмак кунанд. Бар илова бояд гуфт, ки ҳукумат ҳушдор додааст, ки ҳаво гарм мешавад. Аз ин рӯ мардум набояд безарурат берун бароянд. Бар пои маълумоти хадамоти обу ҳавосанҷии Карочӣ, рӯзи чоршанбе гармии ҳавои ин шаҳр тақрибан 4 то 6 дараҷаи дигар боло хоҳад рафт. Машварати хадамоти обу ҳавосанҷӣ ба кӯдакон, занон ва мардуми калонсол ин будааст, ки аз нурҳои мустақими офтоб канор бошанд ва оби бештар истеъмол кунанд. Вале зоҳиран шуморе аз наврасон ҳавои гармро ҳамчун оғози мавсими оббозӣ қабул карда, озими обанборҳо шудаанд. Ҳукумати Тоҷикистон нақшаи хароҷоти 183 миллион сомонӣ баробар ба 17 миллион долларро эълон кардааст. Ин пуле аст, ки ба гуфтаи мақомот аз ҳисоби иҷрои барзиёди нақшаи даромади буҷа дар соли 2025 ба даст меояд. Қарори ҳукумат 16 апрел содир шуда, Радиои Озодӣ 21 апрел бо муҳтавои он шинос шуд. Дар санад омадааст, аз 183 миллион сомонӣ 90 миллионаш барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи Роғун сарф мешавад. Боқӣ монда 93 миллион сомонии дигар барои бунёди иншооти давлатӣ, аз ҷумла Донишгоҳи тиббии Хатлон дар ноҳияи Данғара, меҳмонхона дар маркази ноҳияи Данғара, бинои сафорати Тоҷикистон дар Ӯзбекистон, бинои маъмурии Вазорати маориф ва илм, бинои маъмурии Вазорати фарҳанг ва барои нави Вазорати адлия сарф мешавад. Барнома ба поён расид, вале хабарҳои наве бо аксу видео дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Иксу, Телеграм, Ютубу Тикток нашр мешаванд. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдори шумо.